последнее время гапча бисёр шидеста ки Instagram дар тарафҳои Россия полни запрет намешавад. Instagram, Facebook ва мумкин WhatsApp иш 100% гарантия нест. Не ки ҳама хеле гапча рафтеса. Дабайн як гала гапай и хеле шидай у хеле шидай чим шидай ки Instagram маҳкам мекунанд ва запрет намешавад ки дар Instagram публикация кунед дар тарафҳои Россия. шумо ҳатман ҳами блога тамошо кардан бигиред ки вақти ҳами хеле гапо биромад ма публикация мекунем ки мумкин нест дига шумо накунем публикация. ба бисёр мардум гуфтестиянд ки Instagram нашава мо чӣ кор мекунем чӣ кор намекунем. Якумш гуфтестам ки дар Тоҷикистон ҳеҷ чӣ намешава итари гапо. Дар Россия возможно мумкин ира якон 21 ё 22 марта мефаҳмем. Якумш гап рафтесае ки ранги Instagram бо ҳаму Россия як программа ҳаму чун кадом предприниматело ҳаму бизнесменош программа мебировардиянд. Мумкин мардум усу бигзаранд бо ба ғарзаи мардум ҳамаш ҳози дани мамен ай Instagram, Telegram гузаштесиянд ё ки WhatsApp ВКонтакте. Ай Instagram, Telegram ё ВКонтакте гузаштесиянд. ма нафарое ки дар Россия қарор доранд гуфтанием ки ҳамун нафарое ки бизнес доранд гуфтанием ки агар шумо дар ҳамун ҷо ягон хел бизнес через интернет ҳамин чизо дошта буден ҳатман тарафи ВКонтакте нигоҳ кунед ки беҳтарин инструмент барои пешбарии бизнес, барои бизнес вообще барои ҳамаи чизе ки дани мамен аст дар он тарафҳои Россия и ВКонтакте. Як гала инструмент дора ВКонтакте ва ҳама да зуруш интернет магазин дора дар дуруни худаш ту метавонӣ товарро дабавид кини мардум оста-остали метавонанд ки ҳамухе онлайн заказ қабул кунанд, онлайн сума битан. Короче ҳама зуруш ВКонтакте гузарен. Ай Instagram ВКонтакте бигзарен. Ман мехоҳам ки дар бораи ВКонтактерам видео кунам, фаҳмонам, лекин аввал худам ки фаҳмидан дар кор, лекин мехоҳам ки ҳами чиза фаҳмонам. Баъд иҷа главне ки танҳо ҳамо одамое ки тарафи Россиядан ҳамё мефаҳманд ин чиза. Мисол бигем 100% ҳамин чиз Тоҷикистон дар ҳозир дар кор нест, барое ки мо 100% ҳамаи чизомон 100% худо шукр. Совети ма чия шумода? Аввал YouTube монда подписаться шавем, баъд Instagram монда, баъд Telegram канал монда, ВКонтакте ҳам ҳаста ё хай хуб мешаванд нафарое ки видеоро ай тарафҳои Россия аю ҷоҳо тамошо мекунанд. ВКонтакте мондан подписаться шаванд. Ссилкаш дар описанияи профила ва описанияи ҳамин видео агар дар YouTube тамошо кардаиста бошед. Поён бира описание дабра, комментариё дабра, ссилкаҳо мондагие ҳатман биҷиқ бигзар подписаться биша, ждат ки фақат новостиёи нав ҳаму ҷода мебирояд. Вақти новости биромад ту метавонӣ ки мисол бифаҳмӣ ки мумкин ҳастай дига рӯз пас публикация кардан ё мумкин нестай. Агар дар ҳақиқат манъ кунанд бизнесҳои ҳамун нафарое ки дар Россия через Instagram кор мекарданд полни мембра, ехе 100% мембра. Тим более ки ҳозир як галаш мурд уже барои чӣ? Барои ки ту таргет реклама сар дода наметавонӣ, фақат қати блогеро бояд кор кунӣ. Бо чӣ коро намеша? Короче чӣ гум запрет намеша вообще ҳамҷода публикация кардан. Агар ки ҳамун чиза запрет кунанд ҳамун тарафҳои Россия, ҳамун қонунгузорию ҳамин чизош. Барои чӣ гуфтестам шумода ки шумо просто ки ждат кунен. Агар ҳамин хешид просто ай Instagram мехези ВКонтакте мегзарӣ, регистрация мекунӣ ва камтар ждат мекунӣ ки видеои шоҳ кай буроя навош. И дани мамен ҳамин хеле вақт соатае ки агар якташ нашид, яктаи дигаш зур меша. Бо тим более ки ҳозир Россияда ҳамун ВКонтакте якум ҷодае ва зури зур шидесай. Беҳтарин социалин сет ҳавае шидесай ва бисёр инструментҳо дорад ки барои авторо, барои бизнесо, барои одамои простой беҳад маъқул меша. Бо як гала намуд поиск дорад. ҳатман ту ҳамин блогда подписаться биша, дамо подписаться биша ки новостиҳои зуро ай даст натӣ. Дар Telegram каналмон мо программаҳои зуро мепартоем ки ай уҷа ту метавонӣ зур скачат кунӣ ва ягон чизи нава фаҳмӣ. ҳатман дар уҷа ҳам подписаться шав. Фикр ва саволотона дар комментарий нависед. И ягон ҷои чиш нестай. Маҳкам шид охи ина ма у қадар подписчиком немешай Россия чо мекунад ҳичи просто ВКонтакте мегзарем бародари ма ҳама вақт роҳаш ҳастай.
як ташнашид яктаи дигаш зудтар мешавад. Ира эудад набурор. Тамом барои рекордда панот ба худо, лайк, комментарий, поделиться қатъи ҷуроату шиносот. Майли хайр.